ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қанданаботум зиндаву сарбуланд бошед. саломи худро ба тамоми мардуми сарбуланди тоҷик мерасонам. саломи худро ба тамоми ғарибо, муҳоҷиро, мусофиро мерасонам. саломи худро ба мардуми сарбуланди питер мерасонам. саломи худро ба мардуми сарбуланди тоҷики азизи сарбуландам дар кору фаъолият доранд дар проспект Мир, дар бозори Люблинову, Садоводу, Фудситиву, Южни ворота. саломи худро ба ӯ шермандума мерасонам. имрӯз мегӯянд ки ачки мемонад ки боборо нашиносанд. бисёр бобоам хел ваяйда чи мегӯянд преступник айда начкиём кепкачакам ба нигоҳбонтон боша. шерои аллоҳ як муроҷиате дорум ба ӯ шермардои ватан. муроҷиате дорум ба бародари қанданаботум падари Идибек. муроҷиат ба ту дорум ки ой бародар, мумкин сину соли ту баровари ман бошад, ё аз ман хурдтар бошад, ё аз ман калонтар бошад. ман ба ту аҳсан ба и фарзанди тарбияткардагӣ мегӯм зери нохунак. аҳсан. оё бародари қанданаботум падари Идибек фарзанда дидаисти чӣ кор кайсда? чӣ кор кайсда? нағз медонӣ, ҳар навори ӯро тамошо мекунӣ ва гап мезанад ва барои шӯҳрат пайдо кардан чӣ коро кардаиста? бародари қанданабодум падари Идибек, ман муроҷиат ба ту мекунам. оё ту фарзанди тура дуо додагӣ дар ин ҷода? дуо додагӣ? саволи номер як. ҷавобша ман интизорам. ин саволо гашта худам да метавонам. оё моро дуо додагиай? интернета будро суҳбати ҷаҳонгиршо бо падари ман суҳбат кестай. мара дуо додагиай? падари ман гуфтагия ки яке сиёсат, яке дин асло кордор нашав, ба кору бори худат шав. падари ман ин хел дуо додагиай. падари ман ҳозир омаданам да дуо дод ки ҳоҷӣ сину солот ба як ҷоя расидай, мабодо ту зан дӯст дорӣ, мабодо ҳаромӣ кунӣ, гирифтанӣ мардак воре ятша никоҳ ку бигӣ. ин дуои падари ман ай. ту писарта чӣ дуо додӣ? писарта чӣ дуо додӣ? гӯӣ ки бихеза бирава ҳар як одам да бичаспа. ман чӣ гуноҳ кардам? ба ту агар ранги ҳами феъли фиёли агар ҳами кира дошта бошӣ, бачата дошта бошӣ, сухан ҳайфай. сухан ҳайфай ба ту. сухан намекунам. не ки агар ту мусалмон бошӣ, эмон дошта бошӣ, эмон дошта бошӣ, ҷилави ҳами бачаи беномус намегӯм, ҳами бачаи тарбияткардагӣ ҷилавша як бикаш. тамоми дунё моро тамошо доранд. вақте ки тура рӯи экран бировард гуфт ки бачаи ма, гуфт падари ма дар афғонистон хизмат кардай, вазелин бигӯ пеш падари ма биё гуфт. амихел ма оё дар иззати нафси ту расидам? ма оё дар иззати нафси модарам, зани ту модар меша расидам? дар иззати нафси келини ту расидам? дар иззати нафси сол фарзандои ту расидам? не. ма ҷавоб ба ӯ гуфтаму гашта 15 минут пас агар ма пушемон нашида бошам чизе мегӯй бигӯ. ва даъват кардам дар проспект Мир бо бобоҷон 88. бобоҷон 88 ки э мардум, ма ина меҷада бачати дар фудсития, ина меҷадем биё рӯ паро гап занем. ма ай ту хоҳиш мекунам ки оё ту ака чанд сола ҳастӣ? оё шумо мегӯм эҳтиромона, оё шумо килети тоҷикистона дидагиен? оё ту пош хӯрдани тоҷикистона дидагиен? оё ба хун оғӯшта будани тоҷикистона дидагиен? оё ту гушнагира дидагӣ? зери суол. оё ту пешрави тоҷикистона дидаистӣ? оё ту гулгулшукфони тоҷикистона дидагӣ ҳастӣ? писари ту гуҷора дидай ки мехеза блогерӣ мекуна? гуҷора дидай?
вай мисол ба мара пас задан, ба мара таҳқир кардан, оилаи мада расидан, фарзанди мада тамоми мара кия ёхи вай? мо як суоли дигар метавонем. фарзанди ту ё ки ягон малоика ай осмон фур омада боша? Буро оно якта доктор буд ки бахтиёр буд, гуфт ман хати худога мезанам, ту буро гап зан ки ира чақа нашен ки и ҳами хел ай малоика фур омадагии ҳами хел фарзанд тарбия кард. бахшид ба и гапон. чо телефонро намебардор бачаат? якта дига бародар Фахриддин як вақт ба девонагӣ духтаиста телефонотонро намебардоранд. телефонро ман абрашендра мекунам, телефоно ҳар шуморо мемон, телефонро бардорен. телефонои ман гуфтаистам ки то ҳозира барои старт бози старт ман ҷавоб саволу ҷавоб кардам, то ҳозира телефонам ҷӯш мешава, як аккумулятори дига бо вуҷуд вай кардагим. охи шумо чӯ хел мекунед? бимонен гап занен, мардум тамошо мекунад. мардум тра ки тамошо кард фикрҳои худшро баён мекунад. ту мехези мисол наворуро дидӣ, я дузах ташкил карда, дар дуруи дузах мара монда, худаш ҳами падари мада ва чиёд мада дашном додаиста. оё чра мо дашном метем? пушти экран чӣ қадар аким биган меган. ман дашном наметем, ман одами дашном нестам. фақат мегум ки ҳами бачата мегум ки агар гапи тра нагира, худо ҷуҳнамаргаш кина халос шем. гапта нагира агар. фори тра намефорад. фарзанд дар пеши падар худо ҷуҳнамаргаш накуна. не ки тамоми мардум ҷуҳнамаргаш гуфтаистанд. мада ки расида ман на туда мерасам, на оилаи туда, на келину духтарои туда мерасам. ман фақат мегум худо аки бача ҷуҳнамаргат куна ки ту намеё қатима гуфтио худум бини ба бини гап зане. хеле фарзанд тарбия кардай, саг тарбия кардай, сар додай. ту оло буро ки дош додагӣ тадам ҷуда. ман гуфтам таки дунё бесоҳиб нест. ман ҳозир бо иҷода ҳастанд, шермардои ватан ҳастанд. дунё бесоҳиб неста. шермардои ватан дар ҳамин ҷое ки номбар кардам, ман мегум шохина бозам муроҷиат дорум. номард баша бира аввал пеши падар дуот бита. ба биё дар онамо мардуми сарбуланди футсити, мардуми сарбуланди люблинов садовод, мардуми южни ворота, умуман мардуми Россия ки кор мекунен, ина ман тайёрам ки бини ба бини дар ҳамо рӯзи рӯшан дар ҳам пеши люблино ки мардум ҳастанд, ман ҳамҷода бихезам прямой эфир гап занем, бо ҳами писари ту гап занам. чӣ гапай? намегӯш як камтар тормуз куна. суханҳо бисёрай. басай ба фикри муроҷиати ман. ҳамин муроҷиат кардам басай. хай ман бобо ҳастам. мумкин ягон хатоерам карда бошам, хай бахшиш. умара хай дай бора гап, умуман дар бора гап занӣ намехоҳам. бародарони қандам бачата Файрод ки намур дар чи Исмоили тоҷике. барои Исмоили тоҷик шидан, барои бобоҷон 88 шидан, барои против мачид хесами бачату. биён нагум. ман бар мачида рафтам, ошкор кардам. қасам намехӯрам, ҳами бобоҷон 88 ман будам, худаш буд, худои таоло буд. дар дуруни мошин гуфтам ки бобоҷон рӯи экран мебурорам, агар як гуноҳта биём рӯи экран мебурорам. гуфтамш ки тура меган ки хонаро айпли ҳамҷа хариди, тормуз кардам уҷа қариб гирист. телефон кард, ба гуфтан ки айпли гудакпли гирифтаги хонаро бо чанд қайдига бо кредит гирифта. номардо, номуҳтарамо, аввал бирен таҳлил кине ба гап зане. бахшиша ки падар, ман чура ҳамчун падар, ҳамчун бародар ман ба ту муроҷиат кардам. ҷилавии кучук бачата бигӣ миллата пас мезанам. ман дига ҳеҷ гуфтанӣ нестам ва хоҳиш дорам айта ҳамчун бародари мусалмон хоҳиш дорам ки ҳамун наворое ки бар зидди ма кардай бигира. агар ҳамун наворое ки бар зидди ма карда гирифт, бифаҳмем ки ҳамин гапи падарша гирифтай. агар ҳамун наворое ки бар зидди ма кардай нагирифтай, шумо ина бифаҳмем ки вай гапи падарша намегира, ки оқи падари худтон таҳлил кунед. ина сухан ба шумо бародари қандам, падари Идибек ва ба ман чӣ роӣ мекунанд зери и мепартом. и хеле даҳота модаро роӣ кезан, ҳама Файрод роӣ кезан. ҳамин якша ята мебардам ки як бародар чӣ хел муроҷиат карда ба фарзанди нохалафи ту. бахшид гапои саргуфта бошум. салом алейкум ба кулли мардуми тоҷик. муроҷиати ма ба ҳами Идибеки бухтарияй касе ҳаст нестай, мақсад нестай дар Москва ягон одами мақсад ба ақлтар ё ки мақсад вай боша ҳамор як камтарак ё бифамонешо ки вообще гузаронде бача та ё ки
ҳақл та хӯрдаи ай ҳақл бегонаи ҳеҷ хеле та ба иззати на хая ки мақсад лубои одам хая одамизод чири хон хӯрдааст мешавӣ хеле ашиб кун ту ки чӣ ту билад ба иззати нафси як кас мерасӣ ту ба зан ба фарзанда фалон мекунанд занутона бемадон а бача куми мегирад дар болои дар сари ломи ҷӯш мешунонад ту билад ту вообще гузаронди ту чӣ хеле одамӣ ту ки тра ки хеле позволит кас хеле дабро иҷозат додаги ту билад ба иззати нафси як кас бирасӣ ту ки конседа концов бача ту ба худо ту ё вообще гузарондагӣ ту слишкими бад гузаронди и чӣ гапай занотона фалон мекунад иш падарсак духтар фалон бемадон зан талоқ ту ба худо қасам ту вообще грана гузашти ту уже через чури бачи ба худо қасам тура кун маззат ҳаме бача ҳастам Москва ягон ҷода ки хеле гузаронд вообще чӣ намуди гап зане ки занотона фалону бемадон хай ӯ марда камай он кас қарзор нест он каса настаевад накард ки ту бира ҳамин кора бикун хай кад падари ӯ ё ки зани ӯ духтари ӯ чӣ гуноҳ дора ҳамиҷа и чӣ намуди гап зане и чӣ намуди тони мақсад чӣ намуди муомила ё ки ё тӯба кардам худо бача боша ман хоҳиш мекунам аю мардуми баномуси тоҷик дар Москва бошен як бор ҳамин одама бифаҳмонем як бор бирен ай наздик ки чӣ хеле чӣ намуди гап зане ки дар публика ошкор мебурояд ба иззати нафси як мардум мераса ба иззати фалонош падарсак хай майли бира туи қала ту занда фарзанда ҳамаи каса расиди хоҳиш мекунам ки ҳамин видеои маро поделиться кунен як бираса ба ҳамон одам ё ки як рақамотамон муқайд як связ бигирем ба худо қасам ман хоҳиш мекунам ай мардум ман эмоционально гап задисам на самом деле ман ҳамира дидам ба иззати нафси ман даже расид ман намедонам ки ако бобои қанд ё ки на ӯ ки бача тоқин мепӯшад чӣ ном дорад аму чӣ хеле хичона ҳис мекунанд ман ҳайрон мешавам но мегум ку ака давидани гусолато мешавад ки ягон момент ки тра маззата мегрезонанд не ки камтар дерад мешавад слишкими бад ту грана гузашти слишкими